дар ноҳияи Зафаробод мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба муайтай баргузор шуд. ин чорабинии варзишӣ тибқи нақша чорабиниҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади рушду оммавияти муайтай, дарёфти варзишгарони беҳтарин ва баландбардоштани малакаи маҳорати онҳо гузаронида шуд. дар ин чорабинии варзишӣ наздик 300 нафар варзишгар аз шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи маркази кишвар, вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва вилоятҳои Суғду Хатлон иштирок намуда малакаи маҳорати худро нишон доданд. мусобиқа дар сатҳи баланди ташкилӣ ҷараён гирифта, ғолибону ҷоизадорон муайяну қадрдонӣ карда шуданд. маврид ба зикр аст ки дар замони соҳибистиқлолии кишвар дар баробари дигар намудҳои варзиш, намуди муайтай низ дар ноҳияи Зафаробод рушду нумӯ меёбад. айни замон дар ин намуд дар ноҳияи Зафаробод ба беш аз 150 нафар кӯдакону наврасон дар 9 гурӯҳ мураббиёни пуртаҷриба машқу тамрин медиҳанд. солҳои охир дар маҷмӯъ дар ноҳияи Зафаробод варзиш рушд ёфта истодааст. дар ин ноҳия варзишгарон дар намудҳои футбол, ҳам писарон ва ҳам духтарон, муайтай, ушу, тенниси рӯи миз, гӯштини миллӣ ва гӯштини камарбандӣ фаъоланд ва мунтазам дар мусобиқаҳои вилоятию ҷумҳуриявӣ бо шавқу ҳаваси зиёд иштирок менамоянд. бунёди иншоотҳои замонавии варзишӣ дар ноҳияи Зафаробод имконият фароҳам меорад ки сол аз сол сафи варзишгарон афзуда, сокинон бештар ба тарзи ҳаёти солим ҷалб карда шаванд. масъулини соҳаи варзиш дар нақша доранд мин баъд низ барои рушду ривоҷи варзиш ва ҷалби кӯдакону наврасон ба намудҳои мухталиф аз тамоми имкониятҳо истифода бурда ба дастовардҳои назаррас мушарраф шаванд.